Assalomu alaykum binoyandagoni muhtaram. Ba shum diplomli vrach-urolog, androlog, vrach-xirurg urolog va vrach-tuzla diagnostika Erkinjon Yo'ldoshev. Binoyandagoni muhtaram, agar шумо ё наздикони шумо дар тухмдон дард доштагӣ бошад ё спермограмма бад бошад, ин метавонад варикатсели бошад ва ин яке аз сабабҳои восили натовонии хомиладоршавӣ мебошад, яъне касали беззурриётӣ. Имрӯз ман ба шумо нишон медиҳам, ки ман ҳамин мушкилро бо усули мармар зери микроскоп чӣ гуна ҷарроҳӣ мекунам. Аввалан ман ҳар як беморро пурра меомӯзам. Ман шахсан худи узи ва узвҳои тухмдонро анҷом медиҳам. Яъне устразукои диагностика мекунам. Бисёре аз мардон ба хулосаи дигар аз ҷои дигар меоянд, мегӯянд, ки мо варикатсели дорем, аммо ман боз узӣ мекунам ва баъзан маълумот мешавад, ки варикатсели вуҷуд надорад. Дар чунин ҳолат ман ҷарроҳӣ намекунам. Ман ҷарроҳиро танҳо вақте анҷом медиҳам, ки нишондодҳои аниқ вуҷуд доштагӣ бошанд. Якумш ин спермограммада агар бад шудагӣ бошад, сифатиш, ҷода миқдориш, ҳаракатиш, морфология ва дигар чизо фрагментатсияда ва аниқ вуҷуд доштагӣ бошад, ки ҳаминро мо оператсия мекунем. Ва дуюмуш ҷода дарди дар тухмдон аст. Агар тухмдонда дард доштагӣ бошад, албатта онаро оператсия мекунем ва ё ки набошад андозаи тухмдон кам шудагӣ бошад. Пас аз он ман беморро ба спермограмма равон мекунам, агар спермограмма надоштагӣ бошад, ба ташхиси дақиқ қарор қабул мекунам. Усули мармар ин бастани венаҳое мебошад, ки зери микроскоп муайян шуданд аз буриши хурд томирҳои лимфавӣ ва артериё ба эҳтиёт нигоҳ дошта мешавад. Ин усул хеле нозук ва бехатар аст. Ҷарроҳӣ тахти маҳаллии анестезия анҷом мешавад, общая анестезия нест, хунравӣ кам аст, бемор ҳамон рӯз ба хонааш бармегардад. Мо мисолҳои зиёде воқеъ дорем. Дардҳо пурра бартараф шудагӣ баъди ҳамин оператсияҳо, спермограмма бехтар шудагӣ ва бисёр беморҳода пас аз ҷарроҳӣ фарзанддор шуданд. Ман ҳамчунин мегӯям, ин тақдири мард аст. Аз ин ро онро ба дастони касбӣ ва мутахассисоне, ки дар ин кор таҷриба доранд, супоред. Зеро ҷарроҳиро нодуруст метавонанд боиси пайдо шудани обдарои тухмдон шавад. Яъне инҷода водянкаст, об пайдо шавад ва агар водянка пайдо шуд, баъд ҷарроҳӣ карда хориҷ кардан мумкин аст. Аммо агар тухмдон атрофия шуда бошад, агар размериш майда шуда бошад, дигар барқарор карда намешавад. Барои ҳамин шумо тақдири худатонро дасти дурустии касбӣ супоред, ки профессионалҳо ин қатъи заниматсия кунанд ва муаммои шуморо ҳал кунанд. Бинандагони муҳтарам, ба шумо ҳамин видео маъқул шудагӣ бошад, лайк монед, комментария нависед ва дигарон қатъи поделиться кунед. Ба мо подписаться накардаги бошед, подписаться кунед. Ба шумо дипломный врач-уролог, андролог, хирург уролог, врач-ультразвуковой диагностики Эркинҷон Юлдашев буд. Саломат бошед. Jungle.